ассалому алайкум бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоъоти ахборо мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Умед Мирализода. дар шаҳри Душанбе маросими тантанавии ҷамъбасти озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст баргузор гардид. дар ин озмун сатҳи баланд 94 нафар ғолиб гардида, 4 нафари онҳо соҳиби шоҳҷоиза шуданд. дар вазъияти муносиб барандагони шоҳҷоиза ва ғолибони номинатсияҳо қадрдонӣ гардиданд. гузориши Қамардин Ҳусейнзода дар ин хусус омода гардидааст. дар театри давлатии академии опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ маросими тантанавии ҷамъбасти озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст баргузор гардид. зимни ифтитоҳи маросими расмии ҷоизасупории муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси комиссияи озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст Дилрабо Мансурӣ иброз доштанд, ки имсол зиёд гардидани маблағҳои ҷоизаҳои ғолибони озмун аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои боз ҳам вусъат ёфтани раванди китобдӯстӣ ва китобхонӣ ва фароҳам овардани шароити мусоиди эҷодкорӣ байни насли наврас ва дигар қишрҳои ҷомеа заминаи мусоид гузошт. иттилоъ дода шуд, ки имсол дар даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст 434 нафар иштирок намуданд, ки аз ин шумора 2 нафар тоҷикони бурунмарзӣ буданд ва ба таври маҷозӣ ба саволҳои ҳайати ҳакамон посух додам. ман Ватанзода Зуҳал хонандаи синфи дуюми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 4 ба номи Садриддин Айнӣ ноҳияи Дарвоз ҳастам. ман дар ин озмун соли аввал аст ки иштирок меварзам ва сазовори ҷои дуюм гардидам. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст соли ҳафтум аст, ки таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳиву худшиносӣ, такмили захираи луғавӣ ва тақвияти ҷаҳони маънавӣ дар байни аҳолии мамлакат баргузор мегардад. анушерон Раимов ҳастам, донишҷӯи курси сеюми донишгоҳи давлатии Данғара аз рӯи ихтисоси ҳуқуқи байналмилалӣ. соли панҷум аст, ки дар ин озмуни бонуфуз ширкат меварзам. дар натиҷаи 5 соли талош ва заҳматҳои зиёд мутолиаи бардавом тавонистам, ки соҳиби шоҳҷоизаи озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст аз рӯи номинатсияи адабиёти классикӣ гардам. ман Аминова Азиза хонандаи синфи 4-уми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ба номи академик Бобоҷон Ғафурови ноҳияи Зафаробод мебошам. ман миннатдории хешро ба пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор менамоям, ки ба мо бар ин кӯдакону наврасон ва ҷавонон чунин озмунҳои бонуфуз омода намудаанд. натиҷаҳои 6 соли баргузории ин озмуни ҷумҳуриявӣ далели равшани таваҷҷӯҳи рӯзафзун ба китоб ва дониш мебошад. ман Назарова Насиба ҳастам, хонандаи синфи 11-ум аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи восеи вилояти Хатлон. ман аз номи аҳли оилаамон миннатдории самимонаи худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки барои мо чунин озмунҳои бонуфузро ташкил карданд. тибқи маълумот дар даври солҳои 2019-2024 дар озмун 1,153,616 нафар иштирок намуданд, ки аз ин шумора 772,923 нафар ё 67% занон духтарон мебошанд. ин нишондиҳандаҳо бозгӯи онанд, ки озмун дар тарғиби дониш, рушди маърифати хонавода ва боло бурдани мақоми занону духтарон дар ҷомеа нақши муҳим дорад. ман Шерғозе Вазарина, омӯзгори муассисаи давлатии таълимии лисей барои хонандагон болаёҳат дар шаҳри Қоҳира мебошам. халқи тоҷик аз қадимулайём мардуми китобхону китобдору китобдӯсту китобнавис буданд ва инро асосгурӯҳи сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бо гузаронидани озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст
این فروغ معرفت تاجیکستان وطن عزیز ما و دیگر آزمون‌ها به تمام جهانیان معرفی نموده، اثبات نمودند که در حقیقت مردم تاجیک مردم با فرهنگ و با دانش و با خرد می باشند و من بسیار خرسندم که این روز شاگردان من در این آزمون جای غالب این آزمون گردیدند و من از آنها افتخار میکنم. طبق اطلاع امسال در آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب است 94 نفر غالب گردیده 4 نفر آنها صاحب شاه جایزه شدند. از جمله 3 گیرنده شاه جایزه خوانندگان مؤسسه های تحصیلات عمومی می باشند. در وضعیت مناسب طبق مقررات به غالبان جایهای سوم 40,000 سامان، جای دوم 50,000 سامان، جای یکم 70,000 سامانی و برنده شاه جایزه 140,000 سامانی مکافات های پولی تقدیم کرده شد. با نظرداشت تغییریابی اقلیم و پس گردیدن مجرای آب در آبانبارها محدودیت برق در بعضی منطقه‌ها به مشاهده می‌رسد. اما مسئولین ساحه تاکید می‌نمایند که این محدودیت‌ها موقتی بوده، هدف اساسی جمع‌آوری ذخیره کافی آب و تامین استوار شبکه‌ها برای فصل سرما میباشد. شرح بیشتر در گزارش همکارانمان. کم گردیدن حجم آب در آبانبار نیروگاه‌ها باعث کاهش یافتن استحصال نیروی برق گشته است و وجود آمدن چنین حالت به تغییریابی اقلیم خاصه به بارشات کم ربط دارد. این هم در حالی است که 98% نیروی برق در تاجیکستان در نیروگاه‌های آبی استحصال می شود. سال گذشته در آغاز ماه دکبر کوه‌ها پرره برفپوش بودند، اما در این شب و روز سال روان حالت چنین نیست، یعنی بارش برف به عمل نآمد و این حالت سبب کم‌آبی گردید. در شرایط کنونی چنین روند تقاضای آن را دارد که هم در خانواده و هم در تشکیلات و مؤسسه‌ها استفاده صرفه‌کارانه نیروی برق به عمل حتمی و معمولی تبدیل یابد. در قطار ده‌ها عملهای مهمی صرفه‌جویی که متخصصان ساحه همیشه تاکید می‌کنند باید استفاده دستگاه‌های کم مصرف برقی در مد اول قرار داشته باشد. بیهوده از هر گونه گرمکنک‌های زیاد استفاده نبریم، لامپ‌های کم مصرف بیشتر استفاده بریم و عموما تکنیک روزگار را که امروز در روزگار ما خیلی وسیع استفاده برده می شود صرفه‌کارانه استفاده بریم. حتی در استفاده همون تکنیک روزگار یک سیستم هست که اکونوم هست، یعنی صرفه کرده می شود، همون رو استفاده کنیم بهتر بودگی است. محدودیت نیروی برق که موقتی است، ساکنان با درک مهمیت مسئله باید در این شب و روز از دستگاه‌های کم مصرف و از واسطه‌های آلترناتیوی برقرار شونده انرژی به مانند پنل‌های آفتابی و در تامین گرمی از انگشت و دیگر مواد سوخت استفاده برند. حالا در کشور وضع هوا معتدل است و جاری شدن محدودیت در این شب و روز به آن خاطر است که در سردی‌های فصل زمستان تامینات با نیروی برق بیشتر شود. احساس مسئولیت شهروندی خاصه تطبیق عملهای صرفه‌جویی در استفاده نیروی برق راهی کم تاثیر کردن مشکلات به حساب می رود. بعضی عائله‌های هستند که آموختند در خانه خودشان علاقه گازی بیولوژی استفاده برداشتند که این هم یک آلترناتیو انرژی آلترناتیوی است و خوشبختانه امروز ما می‌بینیم که در بازارها همه پنل‌های آفتابی یا دیگر واسطه‌های آلترناتیوی استحصال نیروی برق یا که گرمی دهنده هستند. این یک بهترین اقدام است که به نیکی احوالی خلق نگرانیده شده است. در سال آینده با تطبیق ده‌ها لایحه وضع تامینات با نیروی برق بهتر خواهد شد که در این راستا ساخته به استفاده دادن نیروگاه‌های آفتابی در محور فعالیت حکومت کشور قرار دارد. از جمله در ولایت سوخت برای بهتر شدن وضع تامینات با نیروی برق بنیاد نیروگاه آفتابی در ناحیه اشت عملی کرده می شود. کارشناسان ساحه ابراز می‌دارند که با زیاد شدن نیروگاه‌های آفتابی و بلند شدن سربند نیروگاه راغون مشکلات موجوده کاملا از بین رفته. سال 2027 طبق سپارش رهبر دولت محترم امامعلی رحمان تاجیکستان به استقلال انرژتیکی خواهد رسید. ساکنان و صاحبکاران جماعت دهاتی دهانه شهر کولو بازم دارند که به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی راههای محلی بین دهه‌ها را پورا منفرج کنند. تا کنون 20 کیلومتر راههای بین 5 دهه پورا منفرج کرده شده. کارها در این سمت متشکلانه ادامه دارند. گزارش در این خصوص.
дар шаҳру деҳоти Кӯлоб бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаю бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр вусъати тадбирҳои ободонӣ ҷиҳати таҳкими инфрасохтори деҳот роҳҳои маҳаллӣ пурра аз навсозӣ карда мешаванд. Чунин иқдоми некро сокинони деҳаи танёли ҷамоати деҳоти Даҳана низ рӯйдаст гирифтанду ба корҳои ободонӣ камари ҳиммат бастаанд. Дар навбати аввал кӯчаҳоро тахту ҳамвор карда шағалу рег мерезанд ва барои асфалтпӯш кардан омода месозанд. Гурӯҳи дигари сокинони ташаббускор бо истифода аз техникаҳои соҳавии роҳсозӣ ба асфалтпӯш кардани роҳҳо машғуланд ки аллакай як қисмати роҳҳоро таъмир карданд. мо иқдом гирифтем ки зиёда аз 25 километри роҳи асосие ки роҳи Хонобод Даҳана Кӯлобро пайваст мекунад асфалтпӯш намоянд. аллакай 80% дар ин самт корҳо ба анҷом расонида шудааст. инчунин мо бошандагони деҳа дастури супоришаи сарвари давлатро ба инобат гирифта бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри Кӯлоб дастаҷамона зиёда аз 2350 метри ҳудуди деҳаи худро асфалтпӯш намоем. маврид ба зикр аст ки аз рӯи маълумоти масъулони соҳа дар марҳилаи аввал 7 деҳаи ин ҷамоат ки 25 километр роҳро дар бар мегирад ки аз ин 20 километр роҳҳои байни деҳаҳо пурра таъмир гардида 5 деҳа пурра асфалтпӯш карда шудааст. дар ҳудуди ҷамоати мазкур 20 деҳа мавҷуд аст ки тибқи маълумоти масъулон бояд роҳҳои байни ҳамаи деҳаҳо асфалтпӯш карда шавад. бояд гуфт ки мунфаш гардидани роҳҳои ҳамаи деҳаҳои ҷамоати деҳоти Даҳана аз ҷониби соҳибкорону сокинон маҳз самараи истиқлолияти комили кишвар ва дар амал татбиқ намудани сиёсати бунёдкоронаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дониста мешавад. баъди мунфаш гардидани роҳҳо чароғон кардани кӯчаҳо низ дар назар дошта шудааст ки ин тадбир дар оянда мушкилоти чандинсолаи сокинонро бартараф месозад. раҳматалӣ Назри, Эраҷи Қурбоналӣ, шаҳри Кӯлоб, ахбор. ҷиҳати фаровонҳосилӣ ва бо намӣ таъмин намудани заминҳои киштшаванда дар мавсими нави кишт дар ноҳияи дӯстӣ тадбирҳои лозима ба роҳ монда мешавад. бо ин мақсад имрӯз корҳои фаҳмондадиҳӣ аз ҷониби масъулини бахши кишоварзии ноҳия ва мутахассисони институти хокшиносии Академияи илмҳои кишоварзии мамлакат бо хоҷагидорони ҷамоати шаҳраки Ҷиликӯли ноҳияи дӯстӣ баргузор гардид. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. тадбири муҳими агротехникӣ дар фасли зимистон ин яхобонӣ мебошад ки ба захиракунии намӣ нест кардани ҳашароту зараррасонҳо ҳар гуна касалиҳо ва баланд бардоштани ҳосилнокӣ замина мегузорад. аз ин рӯ олимони соҳаи кишоварзӣ тавсия медиҳанд ки дар ин вазъ ҳарчи бештар обшӯйкунии заминҳои кишаванда ва обонии захиравиро пайваста ба роҳ монанд. бо иштироки намоянда аз институти хокшиносӣ ва агрохимияи Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон, кишоварзону саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи дӯстӣ дар ҷамоати деҳоти Ҷиликӯл семинар-машварати саҳроӣ дар мавзӯи пас намудани обҳои зеризаминӣ, обшӯйкунӣ ва яхобмонии заминҳои шуршуда дар вазъияти тағйирёбии иқлим баргузор гардид. имсол мана боду ҳаво бисёр хушк омада 5-6 моҳ аст ки ягон боришот нашуда истодааст. барои ин дар заминҳои киштӣ маҳсулотҳои кишоварзӣ гузаронида мешавад. бояд захираи об дар чуқури 2 метр бояд захира шавад. барои ин ҳозир тасмим гирифтем ки дар хоҷагиҳо яхобмонӣ обшӯйкунии заминҳо бештар ба роҳ монда шавад. бо мақсади саривақт анҷом додани ин тадбири муҳими агротехникӣ бо дастури ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои хоҷагидорон то мавсими яхобмонӣ оби полезӣ ба таври ройгон дода мешавад ки ин дастгирӣ боиси рӯҳбаландии кишоварзон гардидааст. бо ҷалби олимони институти хокшиносии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз мо семинар дар хоҷагии деҳқонӣ Телман гузаронда истодаем. бинобар сабаби хушксолӣ омадан дар соли 2025 чораҳои агротехникиро дар ин ҷо дида истодаем. мо дар ин хоҷагӣ обшӯйкунии заминҳо ва додани обҳои захиравиро ба роҳ монда истодаем. инчунин дар тамоми ҷамоатҳои шаҳраки деҳоти ноҳияи дӯстӣ
ҳамин тавсиҳо дода мешавад ки дар фасли тирамоҳ то боридани боронҳо мо ин маъракаро мо бояд ба анҷом расонем. дар рафти чорабинӣ таъкид шуд ки дар шароити беборишӣ ва хушк омадани обу ҳаво кишоварзонро мебояд аз роҳу усулҳои муосиру манфиатбахши киштупарвариш истифода карда ба талафёбии маҳсулоти истеҳсолшаванда роҳ надиҳанд. мутахассисони яхобонии заминҳои кишавандаро дар ин шабу рӯз ба манфиати кор дониста таи чанд рӯзи охир бо хоҷагидорони ноҳияи дӯстӣ дар ҳама ҷамоатҳои деҳотии он раванди ин тадбирро вусъат бахшида истоданд. пеш аз оне ки дар заминҳои шуршуда обшӯйкуниро ба роҳ монем, албатта бояд ки хати заҳбру заҳкашоро дар чуқурии лоиҳавӣ на камтар аз 6 метр дутарафа бояд ки тоза намоем. баъд аз он бояд ки мо чорабинии обшӯйкунии заминҳои шуршударо ба роҳ монем ва таркиби механикии хокҳои хоҷагӣ гилхоки сабук мебошанд ва мо дар ин ҷо бо меъёри 3,5 метри кубӣ дуюм шабонарӯз ҳаст ки обшӯйкуниро ба роҳ монда истодаем. вақте ки таркиби механикии хок вазмин бошад, агар мо меъёри обшӯйкунии заминҳоро то 4,5 то 6,000 метри кубӣ ба роҳ мемонем. дигар омили фаровонҳосилӣ ин тоза кардани заҳбуру заҳкаш ба мавсими нави кишт ва гузарондани шудгори босифати замин маҳсуб меёбад. дар ноҳияи дӯстӣ тамоми дастгоҳҳои обкашӣ аз таъмир бароварда шуда, каналу дигар шабакаҳои обрасон барои таъмини об омода мебошанд. айни замон дар хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия баробари холӣ гардидани заминҳо аз ҳосили пахта хоҷагидорон тавассути техникаҳои тасмачарх шудгори босифат гузаронида истодаанд. ин тарзи шудгор ба чуқурии на кам аз 40 сантиметр намиро таъмин намуда баҳри гирифтани ҳосили дилхоҳ аз инқидаҳо заминаи мусоид фароҳам меоварад. саидшоҳ ашурализода, искандар саидзода, ноҳияи дӯстӣ, ахбор. дар ноҳияи тоҷикобод шудгори заминҳои мавриди кишт ҷараён дорад ки ҳадаф аз он иҷрои дурнамо ва замина гузоштан барои афзоиши майдони кишти картошка дар соли оянда мебошад. гузориши ҳамкорони мо аз ноҳияи тоҷикобод. дар ноҳияи тоҷикобод бо анҷоми ҷамъоварии ҳосили зироатҳои кишоварзӣ маъракаи шудгори заминҳо оғоз гардид. барои дар муҳлати пешбинишуда анҷом додани шудгори заминҳо ситоди ноҳиявӣ фаъолият дошта, техникаҳои маркази хизматрасонӣ дар маҳалбудаи идораи ҷумҳуриявии агролизинг ва соҳибкорони маҳаллӣ ба ҷамоатҳои деҳот вобаста шуданд то шудгори заминҳо дар муҳлати пешбинишуда ва бо сифати баланд анҷом дода шавад. шудгори заминҳо асосан бо тавсияи олимони соҳа барои кишти картошка дар соли оянда пешбинӣ шудааст. ин аст ки бо истифода аз техникаҳои тасмачарх заминҳои барои кишти муайяншуда дар ҳудуди ҷамъиятҳои деҳот хушсифат шудгор карда мешаванд. дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ истеҳсоли картошка 29800 тонна ҷамъоварӣ шудааст ки аз ин барои кишти соли оянда зиёда аз 2800 тонна захира шудагӣ барои сохтори кишоварзӣ ва қисми дигарашонро ба фурӯш бароварда, як қисми дигарашон барои эҳтиёҷоти худ аҳолӣ дар амборхонаҳо захира намудаанд. дар ноҳия 3 сардхона мавҷуд мебошад ки дар онҳо зиёда аз 300 тонна себ ва нок захира карда шудааст. кишоварзӣ яке аз соҳаи асосӣ ва пешбарандаи иқтисодиёти ноҳияи тоҷикобод ба шумор рафта, аҳли заҳмати ҳар як хоҷагӣ аз заминҳои дар ихтиёрашон буда оқилонаву самаранок истифода мебаранд то ба афзоиши майдони кишт ва зиёд шудани истеҳсоли маҳсулот ноил шаванд. зеро дар шароити кӯҳистон ягона воситаи пешбарандаи рӯзгори мардум ва сарчашмаи даромад аз соҳаи кишоварзӣ мебошад. ин аст ки дар ноҳия ҷиҳати афзоиш додани майдони кишт зиёда аз 4000 тонна тухми хушсифати картошка дар амборҳо мавҷуд мебошад ки захираи маҳсулот метавонад барои дурнамои соли оянда мусоидат намояд. дар ин радиф бо мақсади рушди соҳаи кишоварзӣ дар раванди барномаҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон каналҳои худҷорӣ пурра аз навсозӣ шуда истоданд то дар соли оянда аҳли заҳмати хоҷагиҳо тавонанд майдони кишти зироатҳоро афзоиш диҳанд.
زیرا مشکلات آب پالیزی پورا برطرف می‌گردد. ایدیگولی محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه تاجیک آباد. بینندگان عزیز، در همین جا برنامه اطلاعاتی اخبار با پایان میرسد. خیر، سربلند و خانه آباد بمانید.